ширкати дорувории шифо бахшида ба моҳи шарифи рамазон тахфиф эълон кардааст. Эпимедиум паста барои зиёд кардани қувваи мард, равғани сиёҳдона барои ҳамаи дардҳо ва инчунин доруҳо барои гардиши хунро хуб кардан ва дарди дилро нес кардан, доруҳо барои зиёд кардани риш ва мӯи сар. Ширкати бародарони тоҷик дар хизмати шумо мебошанд. ҳатман аз номи канали юристиҷа муроҷиат кунед. 20% тахфиф дорад. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров, барномаҳои канали юристиҷа. даъват кардам ба хизмати ҳарбӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон оё ба анҷом расид ё ин ки не. узви парлумони ҷумҳурии Тоҷикистон хост зуҳуроти Дедавшина дар артиши кишвар решакан карда шаваду ҳар ҳолати ин падидаи манфӣ таҳқиқ гардад. оиди Дедавшина аз байн бурдан ва оиди ба анҷом расонидани даъват ба хизмат суҳбат мекунем. Дедавшина гуфта хитон медонем чиро дар назар дорем ва парлумони ҷумҳурии Тоҷикистон оиди ҳамин қайд намуд ки дар ҳар як комиссарияти ҳарбие ки Дедавшина гузаронида мешавад нисбати ҳамун кор таҳқиқот бурда шавад. волидон бояд фарзандонашонро барои анҷоми хидмати ҳарбӣ дилгарм намоянд, на онҳоро гурезонанду пинҳон кунанд. ва чизе ки буд мо ба шумо фаҳм мондем аз инҷа пас дар ҳар як комиссарияти ҳарбие ки Дедавшина мегзаронанд нисбати ҳамун комиссарияти ҳарбӣ ё нисбати ана ҳамун сарбозон таҳқиқотҳо мебаранд. ва бисёри нафари шумо савол метиҳед ки даъват кардан ба хизмат оё бучидагӣ ҳаст ё ки не. дар вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон аллакай ба анҷом расидагӣ ва дар 7 ноҳияи ҷумҳурии Тоҷикистон низ ба анҷом расидагӣ, махсус дар вилояти Хатлон дар шаҳри Душанбе айни ҳол даъваткунӣ идома дорад барое ки нақша пурра ба анҷом расидагӣ нест. қонунӣ бигирем агар то 27 мая давом мекунад. тамошобинони азиз, ин буд видео ва хабарҳои нави мо. дар канали ма ҳатман обуна бишед. то барномаҳои дигар, худованд ҳамаи мову шуморо нигаҳбон бошад.